бинандаи бисёр азизи телевизиони Сафина салом. Инак барномаи навбатии олиҳаро манзуратон мегардонем. меҳмони имрӯзаи барномаи мо ҳастанд яке аз бонувони муваффақи даврони соҳибистиқлолии кишвар, директори маркази омӯзиши мактаби давлатдории Эмомалӣ Раҳмони Академияи идоракунии давлатии назди президенти ҷумҳурии Тоҷикистон Саидаҳмадзода Дилором. муаллимаи азиз, шуморо ба барномаи олиҳа хушомадед мегӯем. саломат сарбаланд бошед, дилафроз бонон. ташаккури зиёд ки омадед, даъвати моро пазируфтед, вақт ёфтед. муаллимаи азиз, дар навбати аввал мехостем дар бораи ҳамин маркази омӯзишӣ ба бинандаи телевизиони Сафина маълумот медодед. албатта боиси ифтихор ва сарфарозии мо ҳаст ки бо фармони президенти ҷумҳурии Тоҷикистон, асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ, пешвои муаззами миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон аз 29 феврали соли 2020 чунин як марказ дар ҷумҳурии Тоҷикистон ва дар назди Академияи идоракунии давлатии назди президенти ҷумҳурии Тоҷикистон таъсис дода шуд. маркази мактаби давлатдории Эмомалӣ Раҳмон вақте таъсис дода шуд ки ин айни муддао буд, чунки дар марказ аз ҷониби коршиносони соҳаи хизмати давлатӣ ва олимону муҳаққиқоне ки дар ин самт солҳои тӯлонӣ фаъолият кардаанд, тамоми самтҳои мактаби давлатдории пешвои мо омӯхта мешавад ва дар шакли китобу монографияҳо, дар шакли ташкил намудани конференсияҳо, семинарҳо, мизҳои мудаввар метавонад ки ба пешниҳоди аҳолӣ гардонида шавад. ба ҳамагон маълум аст ки оғоз аз иҷлосияи 16 шӯрои олии ҷумҳурии Тоҷикистон, яъне аввалин минбаре ки пешвои муаззами мо муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон оғоз намуданд мактаби давлатдории хешро, маҳз ҳамон минбаре буд ки имрӯз ҷумҳурии Тоҷикистонро ба чунин як сатҳи баланд баровардааст ва албатта боиси омӯзиш, боиси пешниҳод намудани ин мактаби бузург на танҳо барои хизматчиёни давлатӣ, балки барои тамоми мардуми шарафманди ҷумҳурии Тоҷикистон низ мебошад. муаллимаи азиз, фаъолияти марказ чӣ гуна ба роҳ монда шудааст ва ба магистрантон киҳо таълим медиҳанд? чихеле ки ман дар боло қайд кардам, маркази илмии пажӯҳишӣ ҳаст ва фаъолияташ тибқи нақшаи кории марказ ба роҳ монда шудааст ки дар он ҷо албатта пеш аз ҳама ҷамъ овардани фаъолияти давлатдории муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон оғоз аз иҷлосияи 16 шӯрои олии ҷумҳурии Тоҷикистон ва то 30-солагие ки мо иҷлосияро ҷашн гирифтем. боиси хушнудист ки ходимони илмии марказ тавонистанд ки имрӯз 3 ҷилди китоби мактаби давлатдории Эмомалӣ Раҳмон масъалаҳои ташаккул ва рушдро рӯи чоп биёранд ва айни ҳол ҷилдҳои 4 ва 5 ин китоби бузург омодаи чоп аст ва пешниҳоди хонандаи худ хоҳад гашт дар ояндаи хеле наздик. албатта дар назди марказ магистратураи мактаби давлатдории Эмомалӣ Раҳмон фаъолият мекунад ки айни ҳол аввалин хатмкунандагони ин марказ яъне таҳсил намуда истодаанд. дар магистратураи мактаби давлатдории Эмомалӣ Раҳмон аслан хизматчиёни давлатӣ таҳсил менамоянд. онҳо тавассути озмун ба ин магистратура қабул карда мешаванд. магистрантоне ки дар магистратураи мактаби давлатдории Эмомалӣ Раҳмон таҳсил мекунанд, бояд ки ҳатман донандаи забонҳои русӣ ва англисӣ ва дигар забонҳои хориҷӣ низ бошанд, чунки дар он ҷо аз ҷониби коршиносони соҳа, аз ҷониби олимону муҳаққиқон ва профессороне ки дар ин марказ дарс мегузаранд, тамоми самтҳои мактаби давлатдории Эмомалӣ Раҳмон омӯхта мешавад ва омӯзонида мешавад ва онҳо баъди хатми магистратура метавонанд ки фаъолияти худро дар самти хизмати давлатӣ тибқи ана ҳамин лоиҳа, тибқи ана ҳамин фанҳои омӯзишие ки дар ин марказ меомӯзанд ба роҳ монанд ва дар соҳаи хизмати давлатӣ муваффақ шаванд. муҳлати таҳсил чӣ қадар аст? дар магистратураи мактаби давлатдории Эмомалӣ Раҳмон муҳлати таҳсил 1 сол аст. пеш аз хатм магистрантон ҳатман рисолаҳои магистрӣ менависанд, ҳатман дар ҳама мавзӯъҳо равона карда шудаанд ба самти фаъолияти мактаби давлатдории Эмомалӣ Раҳмон ва дар баробари ин таҷрибаомӯзӣ ҳаст дар ин марказ ва дар маҷмӯъ тамоми фаъолияти
магистрантон пурра карда мешаванд то ин ки фаъолияти худро дар самти хизмати давлатӣ низ дуруст ба роҳ монанд. айни ҳол дар ин марказ, дар маркази омӯзишӣ чӣ нақшаҳо аст, чӣ лоиҳаҳо аст дар оянда? дар назди маркази мо яъне лоиҳае амал мекунад бо номи мактаби давлатдории имом Алӣ Раҳмон масъалаҳои ташаккул ва рушд ки ҳамин охири ҳамин сол ин лоиҳа анҷом меёбад ва тибқи лоиҳаи мазкур бояд ки 5 ҷилди китоби мактаби давлатдории имом Алӣ Раҳмон рӯи чоп меомад ва рӯи чоп ҳам омад. Инчунин дар мақомотҳои маҳаллӣ таҷрибаомӯзӣ гузаронида мешавад, сафарҳои хизматӣ ҳаст аз ҷониби кормандони марказ, олимон муҳаққиқоне ки дар академия дар ин марказ дарс мегузаранд дар курсҳои такмили ихтисос, яъне ки мавзӯъҳои махсус, мавзӯъҳои мубрам, мавзӯъҳое ки ба самти фаъолияти мактаби давлатдории имом Алӣ Раҳмон равона карда шуданд омӯзонида мешаванд. Курсҳои такмили ихтисос ҳам дар назди академия баргузор мегарданд, ҳам курсҳои сайёр аст ки инчунин дар оянда марказ дар нақша дорад ки ҳамин 5 ҷилди китоби мактаби давлатдории имом Алӣ Раҳмон масъалаҳои ташаккул ва рушдро бо забонҳои русӣ ва англисӣ низ рӯи чоп биёрад. айни ҳол шумораи хоҳишмандон, довталабон, умуман магистрантон зиёд ҳастанд? Чӣ қадар ҳастанд? Аз ҳисоби бонувон ман дар назар дорам. Аз ҳисоби бонувон аз рӯи мушоҳидаҳо ба назар мерасад ки албатта таҳсил дар маркази мактаби омӯзишӣ, мактаби давлатдорӣ аз ҷониби бонувон бештар аст ва ин боз шаҳодати он ҳаст ки бонувони кишвар тайёр ҳастанд ки дар ҳама самтҳои на ин ки хизмати давлатӣ, дар тамоми самтҳои фаъолияти ҷумҳурии Тоҷикистон паҳлӯ ба паҳлӯ бо мардон истода дар обод намудани ин диёри зебоманзари мо саҳми худро гузошта бошанд. ташаккури зиёд муаллимаи азиз. Шумо ҳамчун бонуи даврони соҳибистиқлолӣ, яке аз бонувони муваффақи даврони соҳибистиқлолии кишвар мегуфтед ки истиқлолият имрӯз ба бонуи тоҷик чӣ дод? истиқлолияти ҷумҳурии Тоҷикистон ба бонуи тоҷик яъне роҳ кушод, бонуи тоҷикро муваффақ гардонид, бонуи тоҷикро дар тамоми самтҳои фаъолият чӣ дар самти маориф, тандурустӣ, дар самти сиёсат, дар самти иқтисодиёт, дар самти фарҳанг, дар тамоми самтҳо муваффақ гардонид. ман аз он ифтихор менамоям ки яъне маҳз истиқлолияти ҷумҳурии Тоҷикистон, кӯмаку дастгириҳои сарвари давлат ва таваҷҷӯҳи беандозаи муҳтарам имом Алӣ Раҳмон ба мо бонувону занон имконият медиҳад, шароит фароҳам меоварад ки то мо тавонем саҳми худро дар пешрафти ҷумҳурии худамон гузорем. ҷавобан ба ҳамаи ғамхориҳо мо бояд чӣ гуна бошем, чӣ кор кунем ки насли имрӯз ва насли оянда, насли наврасу ҷавон дар рӯҳияи худшиносиву хештаншиносӣ ба воя расад? Мо занону бонувон бояд чӣ кор кунем дар ин самт? Бале, аслан тамоми фаъолияти ҷавонони имрӯза ва фарзандони мо, агар хато накунам, ин вобастагӣ дорад аз тарбияи хонаводагӣ ва тарбияи хонаводагӣ ин дар дасти мо бонувону занон аст. Чӣ гуна ки шоир мегӯяд тарбия чист? Хок зар кардан, қатраи баҳрро гӯҳар кардан. Ва мо вазифадор ҳастем имрӯз ки сар карда аз оила ба фарзандони хеш, ба набирагони хеш дар бораи пеш аз ҳама таърихи навини давлатдории ҷумҳурии Тоҷикистон маълумот дода бошем ва фарзандони мо дониста бошанд ки истиқлолияти ҷумҳурии Тоҷикистон чӣ гуна ба даст омад ва ваҳдати миллии мо чӣ гуна ба даст омад ва онҳоро дар рӯҳияи хештаншиносию худогоҳӣ, ватандӯстӣ, ватанпарастӣ, худогоҳӣ, худшиносии миллӣ бояд ки тарбия намоем. дар ҷомеа барои як тавре гуфтем барои як нафаре ки худшиносу худогоҳ, барои як насле ки худшиносу худогоҳ бояд ба воя расад, ки бештар нақши калидӣ дорад? Оила, ҷомеа, мактаб? албатта ман боварӣ гуфта метавонам ки аввал ин нақши оила ҳаст, нақши оила, нақши падару модар ва махсусан модар.
дигар ин ки дар инҳо бо ҳам ҷомеа ва мактаб низ бо ҳам робитаи ногусастанӣ дорад, бо оила, ҷомеа, мактаб. инҳо ин як занҷире ҳаст ки ногусастанӣ ҳаст ва дар пайвастагӣ ба якдигар метавонад ки дар тарбияи фарзандони мо саҳми калидӣ бозанд. аз тарбияи фарзандон гуфтем ва тавре мо шумо медонем дар ҷумҳурии тоҷикистон ду қонуни миллӣ амал мекунад. қонуни иҷтимоӣ ки яке аз он масъулияти падару модар дар таълиму тарбияи фарзанд ва танзими анъана ва ҷашну маросим. мехостем андешаҳои шуморо дониста бошем. албатта ба имзо расидани ин ду қонуни миллӣ, яъне танзими анъана ва ҷашну маросимҳои миллӣ ва ҳамзамон қонуни ҷумҳурии тоҷикистон дар бораи масъулияти падару модар дар таълиму тарбияи фарзанд дар ҳамон даврае ки бисёр ҷомеаи мо ба тарбия ниёз дошт, ҷомеаи мо барои пешрафту тараққиёт ниёз дошт, бисёр як такони ҷиддӣ дод ва махсусан ана ҳамон қонуни танзими анъана ва ҷашну маросимҳо тавонист ки ҳамон қолаби пешинае ки як расм шудагӣ буд, як анъана шудагӣ буд, он қолабро шиканад. зоҳирпарастӣ, худнамоӣ, он қолабро шикаста бошад ва дигар қонуни ҷумҳурии тоҷикистон дар бораи масъулияти падару модар дар таълиму тарбияи фарзанд. бинед, вақте ки ин қонун қабул шудан, яъне ман бо боварӣ гуфта метавонам ки аксарияти волидайн аз тарбияи фарзандони хеш қариб ки фаромӯш карда буданд ва онҳо фикр мекарданд ки дар танҳо тарбия гӯё ки бар дӯши мактаб бошад ва ҳамин қонун бори дигар исбот намуд ки дар ҳақиқат тарбия аз оила оғоз мегардад ва дар ҳамбастагӣ бо мактабу оила мо метавонем ки ба фарзандони хешро ба самти дуруст роҳнамоӣ кунем ва албатта боз имрӯз боиси ифтихор аст ки ин ду қонуни миллии ҷумҳурии тоҷикистонро дигар давлатҳои дӯсту ҳамсояи мо мавриди омӯзиш қарор доданд. ҳатто то ҷое ки маълумот дорам, дар ҷумҳурии ӯзбекистон ҳатто қонуни танзими анъана ва ҷашну маросимҳо амал мекунад ва ин албатта боиси ифтихор аст. ин ҳам аз он шаҳодат медиҳад ки имрӯз дар ҳақиқат мактаби бузурги эмомалии раҳмон на ин ки дар ҷумҳурии тоҷикистон ва ҳатто берун аз он ҳам маълуму машҳур аст. бале, миллати тоҷик аз азал миллати соҳибтамаддун буд ва ҳамеша бо фарҳанги худ, бо либоси миллии худ, бо одобу рафтори худ шӯҳрат пайдо кард ва имрӯз боиси ифтихор аст ки фалак ҷаҳонӣ шуд, чакан ҷаҳонӣ шуд ва барои мо бонувон боиси ифтихор аст. албатта чӣ бояд кард ки ҳамин меҳри фарҳанг, либоси миллӣ, тамаддуни миллӣ дар дили ҷавондухтарон, гулдухтарон бедор шавад? чӣ бояд кард ки фарҳанги миллиро ҷавондухтарони мо имрӯз идома диҳанд, қабул кунанд? барое ки фарҳанги миллии мо садсолаҳои дигар, ҳазорсолаҳои дигар идома ёбад, пеш аз ҳама донистани таърих, гузаштаи худ, расму оинҳои худ ва фикр мекунам ки ин оғоз аз оила, боғча, мактаб ва ҳатто донишгоҳу донишкадаҳо ҳам зарар намедиҳад. вақте ки дар бораи фарҳанги миллии худ, таъриху тамаддуни худ мо ба шогирдон, ба фарзандон, ба атрофиён маълумот медиҳем ва дар дили онҳо як шӯълаи умедро нисбат ба гузаштагони худ бедор месозад ва дар оянда нигоҳ доштану пок доштани рӯҳу арвоҳи гузаштагони мо ки чунин як мероси гаронбаҳоро барои мо гузоштаанд бисёр як муфид аст. воқеан дуруст гуфтед муаллимаи азиз. ба андешаи шумо ҳамин меҳру муҳаббату садоқатро ба ватани худ, ба фарҳанги худ, ба миллати худ, ба тамаддуни худ, ба ҷавондухтарон, ба ҷавонписарон кӣ бояд омӯзад дар оила бештар? саҳми кӣ бештар аст, зан ё мард? ман дар назар дорам падар ё модар. бале, албатта дар тарбияи фарзанд ҳам падар бояд муаззаф бошад, ҳам модар. лекин чӣ гуна ки таҷрибаҳо нишон медиҳанд, ин бевосита саҳми модар бисёр калон аст. вақте ки модар худ донишманд аст, ба фарҳанг аст, бо тарбия аст, ба маданият аст, яъне дӯстдори ватану миллати хеш аст, ҳаминро фарзанд дар оила мебинад
ва бевосита аз модари хеш меомӯзад. Вақте ки ин албатта аз нигоҳи илми биология агар гирем, ин тавассути шири модар ҳам мегузарад. Тамоми ҳамон хислатҳои неки модар ё хислатҳои бади модар ва баъди таваллуд мо метавонем ки оила, боғча, мактаб, ҷомеа ҳама якҷоя шуда бояд ки дар тарбияи фарзандони хеш саҳмгузор бошем. ташаккури зиёд. муаллимаи азиз, аз оила гуфтем, аз тарбияи фарзандон гуфтем. шумо модари 3 фарзанд ҳастед ва то ҷои мо маълумот дорем ба наздикӣ духтари хонадонро ба хонаи бахт, ба зиндагии мустақилона гусел кардед ва ба хона келин овардед. муборакатон бошад. аз оилаи худ, аз зиндагии худ мегуфтед. саломат бошед. соли 2022 бисёр як соли фараҳбахш буд, чунки ман тавонистам духтарамро ба хонаи бахт гусел кунам ва ба хонаи худ келин биёрам. ин бисёр боиси ифтихор аст, боиси фараҳмандӣ аст ва орзуи ҳар як падару модар аст ва дар баробари ин фарзанди дигарам тавонист ки бо кӯшишу заҳматҳои хеш донишҷӯи донишгоҳи тиббӣ шавад ва ман аз ин ифтихор мекунам ва дар ин ҷо фикр мекунам ки саҳми шавҳари манам ҳаст. яъне розӣ ҳастам аз тақдири худ, аз худованд розӣ ҳастам ки чунин як ҳамқадами ҳаётро барои ман насиб гардонид, чунки дар тамоми ғаму андӯҳу шодию фараҳу дар фаъолияти рӯзгору дар фаъолияти ки ман ба ҳамин қуллаҳое ки ман расидам саҳми он нафарам ҳастанд, дар паҳлӯи ман буданд ва мехостам махсусан қайд кунам ки як ҳамзамон устоди ман ки дар фаъолияти педагогию омӯзгорию дар фаъолияти илмие ки ман қадам мондам, рӯҳашон шод бод, падари бузургворам буданд ва тамоми фаъолияти маро дастгирӣ мекарданд. мо маслиҳатҳо мекардем, байни худ суҳбатҳо мекардем ва роҳи манро дар ҳаёт дар самти илм, дар самти сиёсат, дар самти муваффақ шудан фикр мекунам ки ба чунин зинаҳо расиданам падари бузургворам кушодам. аз падар хотира кардед. кадом суханони падар, кадом насиҳати падар то имрӯз дар хотири шумо нақш баста? падари ман солҳои тӯлонӣ зиёда аз 40 сол дар самти омӯзгорӣ фаъолият намуданд, худ олим буданд ва насиҳатҳои падар ҳам дар зиндагӣ, ҳам дар фаъолияти рӯзгордорию оиладорӣ бисёр буданд. ман чӣ хел қайд кардам, ман бештару бештар бо падарам маслиҳат мекардам, суҳбат мекардем ва танҳо як чиз аз хотирам намеравад ки доим мегуфтанд ки духтарҷон дар кадом самте ки фаъолият накунӣ, ҳамин кӯшиш кун ки ростқавл бошӣ, ростгӯй бошӣ, самимона кор кун ва як чизи дигар мегуфтанд, масъулияти баланд дошта бош ва ҳамин рафторҳо агар дар шумо бошад, албатта мегуфтанд ки муваффақ мешавӣ ва ман фикр мекунам ки ин беҳтарин панди падари ман буд, чунки ростқавлию ростгӯию ба роҳи рост рафтан албатта дар ҳама соҳа шахсро ба муваффақиятҳо ноил мегардонад. бале, рӯҳашон шод буд падари азизро. аз модар чӣ гуфта метавонед? аз чароғи хонадон, аз фариштаи ҳаёти ҳар яки мову шумо? шукрона аз он мекунам ки имрӯз фариштаи хонадони ман, модари азизи ман дар паҳлӯи мо ҳастанд ва модари ман ҳам муаллима буданд ва албатта дар тарбияи мо нақши модарамонам бисёр бузург аст. модари ман тавонистанд ки дар баробари вақте ки падарам моро агар барои хониши аъло ё барои масалан бо роҳи рост рафтан ҳидоят мекарданд, модарам инчунин дар баробари ин барои кори хона, барои рӯзгордорӣ моро тайёр мекарданд ва албатта фикр мекунам ки ҳамон меҳнатҳои шабонарӯзии волидайн буд, падару модар буд ки мо дар зиндагӣ муваффақ шудем. бале, муаллимаи азиз, аз модар бо муҳаббат, бо самимият сухан гуфтед. албатта аз падарам ҳамчунин. воқеан падару модар дар ҳаёти ҳар яки мо такрор нашаванданд, нафароне ҳастанд ки самимона моро дӯст медоранд ва ҳар куҷое ки бошем ҳамеша барои фарзандон дасти дуо мебардорам. муаллимаи азиз, аз модари азиз, аз модари худ
کدام کاری خانه را شغل خانه را آموختید؟ از پخت و پز، روبوچینی خانه، کدام نصیحت مادر، کدام رفتار و گفتار مادر و با فرزند خود، با دختر خود همچون مادر چی درس آموختید، چی درس گفتید و با کلین خاندان چی آموختید؟ البته ما در اویله 6 نفر فرزندان بودیم و یگانه فرزندی که همین سمتی آموزگاری و یعنی که از پیروهای پدر قدم نهادم این من هستم و مهری آموزگاری رو در دل من مادری عزیزم و پدری بزرگوارم یعنی بیدار کردن و در خاطرم هست که در کودکی وقتی که بازی میکردیم من دویم در نقش معلمه بودم و همین بود که مهری من زیاد گشت به این کسب و سال 85 وقتی که مکتب تحصیلات میانه عمومی رو ختم کردم با دستور والدین و دانشگاهی اون وقت دانشکده آموزگاری به نام شفچنکو بود یعنی امروزه دانشگاه صدرالدین عینی با فاکولته شیمی بیولوژی حجت سپاریدم و داخل شدم طول 5 سال فعالیت کردم و در دل من علاقه که مهری آموزگاری یعنی فروزان بود و شعله امید برق میزد همین به یگان دودیلگی کسب آموزگاری رو انتخاب کردم. باید قید نمایم که از سال 92 تا سال 2018 در دانشگاه دولتی کلاه به نام عبدالله رودکی کار و فعالیت نمودم در وظیفه های گوناگون همزمان کار و فعالیت نمودم و با امر تقدیر با شرایط عائلوی به شهر دوشنبه سال 2018 یعنی کوچیده آمدیم و فعالیت خود را آغاز کردم از دانشکده اداره کنی دولتی نزد پرزیدنت جمهوری تاجیکستان که عین حال اکادمی اداره کنی هست و وقتی که من با کار علمی شروع کردم البته با راهنمایی پدری بزرگوارم راهنما و مصلحتچی من پدرم بودن لیکن در اون دوره من 3 کودک خردسال داشتم و با یاری و کمک شوهرم بسیار دستگیری کردن حالتهایی بود که من هفته ها فرزندان رو در نزد آن کس میگذاشتم و دوشنبه برای آموزش علم یعنی برای در کتابخانه ها جمع‌آوری مواد ها صرف میکردم و اون نفر شخصیتی هستند که بسیار در زندگی هم قدمی من هستن مرا میفهمند همدیگر فهمی هست بین ما دستگیری میکنن میفهمند و البته با کمک و دستگیری ها و مهر و محبت شوهر عزیزم من در طول 3 سال توانستم که موفق شوم و رساله نامزدی خویش را حمایت کنم. چون از همسفر زندگی خود با محبت با مهر و با صمیمیت سخن گفته در عائله شما کدام فضا حکمران است؟ کدام پرینسیپ هایی هست که خاصی عائله شما است و برای نگاه داشتن سالمی عائله برای نگاه داشتن عائله سالم زن و من کدام پرینسیپ ها می شود با گفته شما باید که کدام پرینسیپ ها رعایت کرده شود؟ بعضا حالت هایی می شود که حتی جنگ و جنجال ها هم می شود بین زن و شوهر لیکن به همه این نگاه نکرده من فکر می کنم که این پیش از همه مهر و محبتی که ما با یکدیگر داریم تا امروز و همین دوستداری و صداقت و مهر است که ما توانستیم که عائله خود را استوار نگاه داریم پاینده نگاه داریم و در یک جایگی توانستیم که فرزندان خویش را به حیات مستقلانه گسیل نماییم. یعنی با محبت عائله برپا کردید. بله با محبت. یعنی محبت و همدیگر فهمی تا امروز در خاندان شما طنین انداز است و امروز عائله شما سالم و سازگار است. بله. با نفرانی که با اون عائله هایی که همکنون با اون جوانانی که همکنون عائله برپا میکنند چه گفتنی دارید؟ البته برای استوار و پایدار ماندن عائله پیش از همه صبر، تحمل، یکدیگر فهمی، بخشش گناه های یکدیگر در عائله و قدر و احترام نمودن کلانسالان والدین یکدیگر با جا آوردن احترام خویش و تبار یکدیگر چون ما عائله های سنتی هستیم این چیز در ما عنعنه هست و همین رو گفتنی هستم با عائله های جوان که همه این مشکلی ها رو چیزی که هست
яъне сарбаландона паси сар намоянд то тавонанд ки оилаи худро пойдору устувор нигоҳ доранд. ташаккури зиёд маълума азиз, ташаккури зиёд барои як суҳбати бисёр самимию заминӣ. бори дигар шуморо ба барномаи Олиҳа хушомадед мегӯем. ба шумо низ дар зиндагии шахсӣ ва дар касби бисёр душвор вале пуршараф касби омӯзгорӣ дар фаъолиятатон барору комёбиҳо таманно дорем. хушомадед. саломату сарбаланд бошед. ташаккури зиёд. бинандаҳои азиз, инҷо расидем ба фарҷоми барномаи Олиҳа. ёдовар мешавем ки меҳмони имрӯзаи барномаи мо буданд яке аз бонувони муваффақи даврони соҳибистиқлолӣ, директори маркази омӯзиши мактаби давлатдории Эмомалӣ Раҳмонӣ, академияи идоракунии давлатии назди президенти ҷумҳурии Тоҷикистон Саидаҳмадзода Дилором. хайр, бинандаҳои азизи дилу дида, то барномаҳои баъдӣ сеҳатманду пирӯз бошед.